Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки дар канали мо бори авваланд дӯстон, ҳатман дар канал обуна шавен, лайк монед дӯстон, дар номерҳои поёндаи мо муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, хонаи навбатии мо имрӯза хона дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Пеши қасри Фарҳанг дӯстон. Инҷо бошад поёнтарак чораҳаи Файзобод аст дӯстон, аз ин тараф бозори Ваҳдат, бозори боло. Хоб, хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино ҷойгир аст, назди поликлиникаи ҳоким. Дар ин ҷо якчандто мактаб, садик, бозор, мағоза ҳамаш наздик аст дӯстон дар пеши ҳамин бино. ҳозир рафта ҳоли маълумоти хонаро медиҳем. Бинои 9 ошона, хона дар 4 ошона қарор дорад. Ду дар хона коробка 57 квадрат дӯстон. То охирша тамошо кунед, номерои соҳибмулк мемонем. Занг занем дӯстон, маълумоти пурраро аз соҳибмулк мегирем. Хариду фурӯш шартномавӣ аст дӯстон. Хоб дӯстони азиз, шоҳроҳи Калон аз чораҳаи таксиои Файзобод дӯстон, аз чораҳаи Файзобод болотарак, шоҳроҳи Калон, бинои фурӯшӣ. Хона дар 4 ошона қарор дорад. ҳозир рафта аз пеш ба навор мегирем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба 4 ошона баромадем. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. аз тарафи дасти чап лифт, тарафи дасти чап мешавад дӯстон. хоб, медароем ба даруни хона. хона коробка аст дӯстон, шкатур, потолокош кардагиам. Системаи электрони, системаи сантехникӣ ҳамаш гузарондагиам дӯстон. хоб, сари роҳ да дӯстон, ҳоҷатхона, душевой, ростаки кухня мешавад. як хона, ростаки 2 хона. аз сари роҳ ба навор мегирем. системаи канализатсия ҳамаш қоидави аст дӯстон. ҷо бошад душевой, стяжка кардагӣ, шкатур, системаи турбои чамзаронагӣ дӯстон. потолоко тайёр. як треза аз бари бино, аз кухня аст дӯстон. хона аст, якум хона. хонаи завуш, уже шпаклёвка задагия дӯстон, палабой, книмбарш задагӣ. як треза аз пушти бино.
хоб дӯстон, як боргар такрор мекунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, наздики қасри Фарҳанг, чораҳаи Файзобод. Бинои 9 ошёна, хона дар 4 мошина қарор дорад. ду дархона, квадрат 57. нархи ин хона 260 000 сомон муомила дорад. номерҳо барои тамос 901 00 05 24. як номер дигар ватсап аст дӯстон, +7 931 10 35 104. ана ҳамин номерҳои Русия ватсап аст дӯстон. дар номерҳои Тоҷикистонам метавонед муроҷиат кунед, маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад. خب رحمتی کلام برای دقت در کانال ابونه میشویم، لایک میمونیم، در نمرهای پایان بوده ما مراجعت کنید، حتما برای رکلام کمک میرسونید. تا نوار آینده دوستان.